35 та подарка шагирифтан, а 106 подарка, где-то 70 та 75 тага подарка мондагай. Ассалому алайкум бародаро, умедворам ҳама каса созен хубе. Подарка ай ҳама калон дар дарни и путёвка ба бой Азам Ғафуров ки рӯзи 4 октябр дар шаҳри Грозный мегзара. Кадоме ки путёвкара мезана, мебаремаш, обратно намегардонем, меорем, тамошо мекунем, ҳама чиша айшот хумон платит мекунем. Барои ира бридан чико кардан дар кор? На ягон ҷо билет мехари, телефона рост биқад додарҷон. На ягон ҷо билет мехари, на ягон каса сум мепартои. Просто барои хита телефон мехари ё ки барои хонагиро телефон мехари, ай дарин якта мақсад бозӣ мекунӣ, чизе ки дар насибат буғалта. Иҷа не толка мақсад якта путёвка, ҳамаи шарикое ки дар дарини ҳастай, пран ячи не ячи мақсад қатишон доран дар дариношон ҳастай. Кадоме ки телефон заказ мекуна ё ки миай магазини мо телефон мехара, сари ҳар як телефони як дона шарик мегирад дар насибаш чизе ки баромад мо ҳатман уда подаркаша ё ки агар путёвка ба Грозный боша мо ҳатман мегирем шавай қатъи мо мерава бояд тамошо мекуна обратно мегарда мия. Бозии мо чӣ хел мегзара? Телефон хариди, любой намуди телефон фарқ надора, мақсад Redmi ай, Infinix ай, Samsung ай, iPhone ай, любой намуди телефон мехари, ай дарни анги сафар мекунӣ, якта шарикша мегирӣ, дар насиби чизе ки биғалта дарнида ягонта холӣ нест, дар дарни наушник, духӣ, соат, powerbank, короче любой чиз аста, стекло, чихол, ҳама чи аст. Хе кӯи мекунӣ чизе ки дар насибат биромад, ҳамон чиза қатъи мегирӣ. Агар кадоме да ки путёвка биромад, путёвкаро мегира, қатъи мо бои тамошо мерава. На ягон кас аз суми зиёдӣ метӣ, на билет мехарӣ, на ягон кори дига мекунӣ. Телефон мехарӣ, якта подарка просто ба хотири хирсан будан, ба хотире ки мақсад телефон харида, якта подарка ай магазини Гринфон мегирӣ. Шумо метавонед дар комментария бинависед ки мо подаркҳои ояндамона дар инаи дарун чӣ монем. Мо комментариҳо мебинем ва выбор мекунем ки подаркҳои чӣ монем. Бисёри вақтҳо мақсад наушник, духиву соати дигараш мемонем. Мо мехоҳем ки ҳам подаркҳоро обновит кунем, ягон чизи интереснитаре дига монем ки штоб шумодам интересни шавад. Боқи ҳаматон дар барои рекорд қатъи шумо буд Сайфулло Динаев ай магазини Гринфон шаҳри Москва. Заказотон ажалром доставка ҳама шаҳру ноҳияҳои Россия дорем. Тоҷикистонам ҳама шаҳру ноҳияш доставка ҳастай. Метавонед смело занг бизанед, заказ кунед. Инаи телеграм канали мо да метавонед бирои нархҳои телефонҳоро бинед. Дар ин ҷо номерои мо ҳастай, метавонед занг занед.